ҳисоби ин рақобат ки ба нафъи варзишгари мо интиҳо биёбад, мо мепардозем ба тамошои нерусанҷӣ ки албатта ҳоло як ҳаракат ва як аланга ҳам дошт. Мадина Қурбонзода аввалин гулдухтар бонуе ки дар олами ҷудо ба ин дастовард ноил мегардад. мо мутмаин ҳастем ки ӯ шом ва имрӯз тиллоӣ ҳам мешавад. дар саҳафоти ҷудои меҳан вау, инҷо акнун ҳаракати хуби Қурбонзода буд. дар саҳафоти ҷудои меҳан ин бонуи хубҳунар натоиҷи хуб ҳам дарҷ кардааст. мин ҷумла аввалин варзишгар бонуе аст ки аз гранд-слам нишони биринҷӣ ба даст овардааст. ҳаракати навбатӣ бозам тариқи сари зуну нишастан ва ҳаракат пеш бурдан. Мадина пойзаниҳо мекунад. бори дигар баъд аз он пойзаниҳои фиребо барои партофт кардан кӯшиш ба харҷ дод. муртазо носиров ҳам ишора мекунад ки имтиёзро бояд нодида нагиранд ва аз саҳнаи такрорӣ аз видеодовар ишора дорад ки бозбинӣ шавад, вале на, инҷо идомаи кор ва шидои аввал барои Умирзакова. аз камарбанд гирифт акнун Умирзакова, вале худро хуб раҳо ҳам кард Мадина. Мадина Қурбонзода албатта дар чемпионатҳои қуравӣ иштирок кардааст, мин ҷумла дар чемпионати Осиё, баъдан дар ҷоми Осиё чандин маротиба ки тамоми номгӯи медалҳоро аз ҷоми Осиё дорад, чи тилло, чи нуқра ва чи биринҷӣ. ҳамин сол барояш соли хуб буд, то оне ки ҳоло сол ҳам ба интиҳо наомадааст, то ин дам барояш соли хуб буд. аввалин медал аз гранд-слам, баъдан нишони тилло аз ҷоми Осиёи Тошканд, нишони нуқра аз мусобиқаи кушоди қуравӣ ва акнун инҷо Умирзакова ҳаракат аз алифи беруна дошт. хуб баъдан боз аз мусобиқаи дигари қуравӣ нишони биринҷӣ ба даст овард Мадина, наздик ба нишони қаҳрамонии ҷаҳони нав расонд Мадина. мо бо як таманниёти нек ва умед инҷо интизори бурди ӯ ҳастем. ҳолоктораш хуб аст дар муқобили рақиб. ҳамагӣ 17 сол дорад. ояндаи дурахшон ӯро дар пеш ҳаст. акнун ба ҳамоӣ ва инҷо барои замин овардан кӯшиш мекунад Мадина. кӯшиши навбатӣ дида мешавад дар рақобат. инҷо Мирзакова ҳаракат барои партофт дошт ва дар ҷиддиам набуд. боло бештар аз боло кор мегирад варзишгар бонуи ӯзбекистонӣ ва аксуламал инҷо бисёр хуб буд Мадина.
боз ҳам ишораи мураббии Мадина барои бозбинӣ шудани он ҳолат хитоб сӯи видеодоварон буд ва ин навбат дида мешавад. хуб, бозбинии видеодоварон ва ҳалли онҳо ҳам бароварда шуд. Акнун боз голден скор фаро мерасад. ин рақобат чуноне ҷараён дошт ки мо ҳатто ҳис накардем ки вақти асосиаш чӣ гуна интиҳо ёфтааст. кашмакашиҳо зиёд мешаванд. Мадина қавӣ доштааст. боизании ӯ ва дохил мешавад барои ҳамла. дар ин айён боз Умирзакова низ ҳаракат барои аксуламал нишон додан дошт. акнун боз ҳам гиребонро гирифт, вале худро дур мекашад Умирзакова. Мадина бошад наздик омадан мегирад. бештар фишор дошт дар ин набард варзишгари мо. хуш, акнун як дақиқа паси сар шуд дар голден скор ҳам Мадина ҳамоно дар талош аст, пеш меояд ва барои анҷом додани ҳаракат ва барои анҷом додани ҳамла наздик мешавад. пушти гиребонро ҳам меҷӯяд мавқеият ва ба оҳистагӣ даст пеш мебурд барои камарбанд. ҳоло инҷо худи Умирзаков аз усули камарӣ истифода мекунад ва дар ин лаҳза акнун як муқовимати бисёр ҳам шадид буд. даст пеш мебарад Умирзакова ва ба воситаи худ нияти партов кардан дошт. Мадина ин ҳолатро қаблан ҳам эҳсос кард, пайхас кард ва нагузошт ки рақиб аз усули дар зеҳн будааш ба хубӣ кор кунад. дафъам намегузорад ки аз боло панҷа бекашад рақиб ва Мадина ҳоло кам-кам рақами 2 шуда кор мекунад. хеле кӯшишу талош дошт ва ҳам дорад Мадина Қурбонзода. аз ин лиҳоз рақобат ҳам хеле шадид меравад. ҳарду ҳам хастаам гардиданд то ҷое. ҳаракати навбатӣ ва ҳаллоки Мадина инҷо каме тапиши дилро зиёд ҳам мекард. нафаси дигар мегирад ва наздик мешавад. боз ҳам аз гиребон гирифт ва пайкор акнун наздик шуд, вале рақиб дур монд. шояд дар аксуламал кор кунад. шояд худ аввалин шуда ҳаракатро ба кор бибарад. барои варзишгари мо аз ҳамон усуле ки мураббӣ барояш
چند